Хоҷи Рамазони гирифтор ба дарди бедаво, очаба мӯи сафед рӯзи сияҳ дорад додар, кӯ пацани красавчик куҷо шиду мӯи сар. вале имрӯз мо ҳақиқатро баҳри шумо ошкор мекунем. Наврӯз дар гузашта репер буд. Айгуҷои рафтум, маҷбур рафтум, хафа рафтум, айгуҷои маҷбур рафтум. Аягон ҷо мара сир накардам. Айгуҷои рафтум, ман рафтум. Ё касеро сир кардам, ман кардам сир. Ба чӣ хотир? Чачокади такси шиди мегӯям, аму кӯдакони мара кӣ мехӯрона? Чӣ ҷои айб ба? Чӣ ҷои западлугӣ дорад? Рамазона саломатиш хуб набуд, вақтҳои охир яка писара намехост очабандаш ба занҷир. Табобат ҳама намуд бенатиҷа намешид соз. Давтоз ҳар тараф дуо болои ҷойнамоз. Ду пакет пул дастат хона медорӣ ку дада гуфтам меён айпод кучоқ мекунанд ку кӯдако. Беҳтарин хушбахтӣ. Боварки 100 сола мондагӣ таме бурора. албатта дар як сехи қарор дорем ки анами хел ҳисоби тунука ва офтоби баланд одам дар арақ тар мешавад. ҳар яки шумо аз ин гиёҳ дар хонаатон бояд дошта бошед. То охири видеоро тамошо кунед, ҳозир ҳамаашро мефаҳмонам. бародарое ки язваи желудка доред, гастрит доред, язваи 12 ангушта доред, ҳал кардан барои шумо мушкил ай, бисёр танқисӣ мекашед, роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро ба шумо ширкати шифофармо пешниҳод мекунад. марҳамат желудок тоза аз гиёҳҳои табиӣ 100% кафолат дорад дар сифаташ. илова бар ин бо хондани оятҳои қуръони карим тайёр шудааст. бародарое ки мехоҳанд желудики худро заказ кунанд, дар ватсаби мо нависанд. бародарое ки ватсаби моро надоранд, дар комментария дар омада плюс монанд, худи ҳозир ман ба шумо ватсаби худро равон мекунам. Ассалому дӯстон, муддати зиёд мо дар ҷустуҷӯи нафаре будем ки дер боз пайдояш карда наметавонистем, вале ба гӯшамон хабар расид ки ӯ дар як маконе ҳаст ки бо чашми худ бинед ҳайрон мешавед. вале бо ҷустуҷӯйҳои зиёд мо дараки ӯро ёфтем ва ба ҷои кораш омадем ва мебинем бо чашми худ ки дар чӣ кору бор машғул аст. ин нафарро худи шумо хуб мешиносед. як сол буд ки аз дунёи интернет дур буд ва ҳамагӣ намедонистанд ки ӯ паи чӣ кор аст, дар куҷо аст, чӣ кор мекунад, вале имрӯз мо ҳақиқатро баҳри шумо ошкор мекунем. Наврӯз дар гузашта репер буд ва бо номи Навик МС маъмулу машҳур. биёед меравем ба назраш. Яке аз беҳтарин дӯстое ки сироғ карда местад новобаста ки мо чанд моҳ гум мешем ё чанд сол гум мешем аз интернет. аввалин мотиватсияе ки мара дар дили мо ҷо мекунаву маҷбур мекунад ки хе кор кир и ҳами меропро мебошад ки мо як ҳаётам ки бошад миннатдорӣ баён мекунем ҳама вақт. ҳамиам меробам як 50% сабаби ҳаракатошу даводавош хотири подписчикош зиндаву саломат боша. ҳар як нафаре ки подписатсия карда дар канали Мероб Про ва ҳама шуморо хушомадед мегӯем ба сехи оҳангари мо ки имрӯз мо кору фаъолияташ шурӯъ мекунем. рӯзи ҷумъаи ҳамамо ба файзу баракат бошад. Омин. худованд барор биёд. тамошобинони азиз, биёед дар ин ҷои серғавғо мо суҳбат намекунем ва наврӯзро хоҳиш мекунем ки ба он тараф мерем, як ҷои оромӣ мешинем, суҳбат мекунем. рафтем. муҳоҷирони азиз, агар айни ҳол моро тамошо доред, мо ба шумо тавсияи хуб дорем. аҳамият дода бошед, мо муддати дароз аст ки як ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. ширкати Баха метавонад ки барои документҳои шуморо тахт намудан шуморо ба граница бурда бо сари баланд ба ҷоятон баргардонад. пас бемалол метавонед ки ба Баха муроҷиат кунед. бисёр ҳам ширкати боваринок аст. марҳамат, ширкати боваринок, ширкати Баха. хато накунам, қариб як 9-10 моҳ пеш мо суҳбат карда будем дар атрофи кору зиндагии шумо. шумо гуфтед ки ман ба Тоҷикистон омадам, як ҳавои тоза нафас мекашам, баъдан Москва мерам. мо фикр кардем то ин замон ки шумо дар Русия машғули кору бор машғули як луқма нони ҳалол ёфтан. лекин мо имрӯз фаҳмидем ки шумо ба Русия нарафтеду, дар дохили Тоҷикистон дар як кунҷи ватан шумо машғули корҳои мақсад ҳаррӯзае ки мардҳо мекунанд машғул ҳастед. оид ин кор метавонед гавзед? барои чӣ Москва нарафтед? қариб 7 моҳ мешавад. 7 моҳ пеш буд мо ҳам суҳбат шуда будем, омадан дар якум бо ҳам шумо даъват ки меҳмонӣ бояд боша, офиси Мероб рафта будем. гуфтем як буд ҳавои як сара тоза мекунем ватанда, бо мерем абрат нам корҳои граница муқати. не ки мусибатое ки ба сари мардуми муҳоҷири тоҷик омад ба ҳамагон маълум аст ва дар ӯ азобо дигар ҳаваси кор намонду хостем дар ҳамин ватан ягон корро ба роҳ монем. муддати як 6 моҳ буд таксиронӣ мекардем дар дохили Душанбе.
баъдан ба хулоса мем ягон кори хубтар кунем, чтобы ду фарзандак дорам, чтобы чизе бигам бигирем шумо, чизе бигам барои хулоса як зиндагии дастрас дошта бошем. давоми 1 сол кори ма шукр хуб дар Россия баъде ки бо мусибатҳои ба сармон омаде ҷароҳат бардоштем, ба ҳама маълума чӣ хеле баъд ё илҳоми кор муд баъдан ки проверкаҳо сахт чид иҷада ки омадем кори хубтар дурусттар аз сабабе ки аксарияти хештабурон ба ҳамин корҳо машғуланд. як 4-5 сех дар ҳаминҷа бозорда фақат ҳамин хештабуроанд. ҳамин корҳо ки аз дастмон меояд падешка ҳастай бачаҳо дастгирӣ ки мекунанд ва баъдан ма 2017-18 сол 2 сол дар бозори тарафгии ҷалҷам дарвоза савдо мекардем. коре ки медонам аз дастам меояд, ба ҳамин хотир ба хулоса омадам ҳаминҷа як сех калон мекунам, дигар муҳоҷират ихтиёр накунем. барои дар ватан ҳам имкониятҳои хуб сол ба сол зиёдтар мешаванд, не якай дӯстон. бале наврӯзҷон чанд муддат шумо дар кори дарвозасозкунӣ машғулед? ҳамин рӯз старти кори ма буд. чанд рӯзи? ҳамин рӯз старти кор ма як ҳафта буд, ма инҷа сех пех ҷамъогир доштем, ҳуҷҷатгузорӣ кардем, свет кашидем, овардем ҳама тараф. 2017-18 сол ма пурра баъде ки аз Москва омадам, ҳамин тобистониам шаврӯз буд. то 2018 1.5 сол зиёдтар 2 сол қариб пурра дарвоза мефурӯхтум. тамоми нозикиҳои корро аз худ карда будем. ва оҳан аз сабабе ки пири кор, пири оҳангаро ҳазрати Довуд аксарият медонанд. бале пайғамбаре ки оҳангар буд. бале бале аз ҳамин сабаб фикр мекунам ҳамин кори оҳан беҳад ба баракате, ба шарти мардума фиреб накунӣ, ҳаққи мардума нахӯрӣ, мардума надавонӣ. ӯ чизе ки договор кардӣ ҳамон чиза сохта бари хонаи мардум да бичаспонӣ ва барозигӣ пуле ки мардум мебурад метиҳад баракат дига аст. меҳнати ҳалол дар ҳама ҷо меҳнати ҳалол аст. новобаста аве ки мо сиёҳ мешем, месӯзем, арақ мекунем, дасту панҷа ҳама бовар кунед ҳар нафас аз меҳнати ҳалол ма кайф мекунем дар зиндагӣ. албатта дар як сехе қарор дорем ки анами хел аз ҳисоби тунука ва офтоби баланд одам дар арақ тар мешавад ва ман намедонам ки наврӯз дар инҷа чӣ хел тоқат карда кор мекунад. аҳсан мегӯем ба ин қудрати тавоноӣ. вале як чи ногуфта намонад ки бисёре аз дӯстони шумо ҳамкасбони шуморо мо шоҳид гаштем ки вақте аз дунёи реб рафтанд ё ки бемор шуданд ё ки худро аз байн бурданд ё ки ба як ҳолати ногувор гирифтор шуданд. ин ҳолатҳо дар сари шумо наомад? дар сари ман медонед ҷиҳате ки кори дуруст намеёфтам камтарак азоб мекашидем. дуруст ба чӣ хотир? ба хотире ки корои хуб беҳад бисёр аст, не ки корое ҳаст ки аз дасти ман намеоянд. илоҷи сар кардан буд, не ки медонистам наметавонам, накардам. таксиронӣ кардам, гаштам, баъд ина иҷара бо ина нақша гирифтем. пешаи хай дар Россия такси кардам, мардуме муҳоҷир аз Москва Қазоқистон мебудем, меовардем. ман аз кор тарс надорам акай дӯстон. новобаста ки раҳмати падари ман афсари низомӣ буд, як афсари баландрутба ба обрӯ буд, дар саросари кишвар қадр қимати худша дошт. бачам меҳнат шарафай мебуд. бачам меҳнат ки раҳ табиёв чтобы пага бема дар зиндагӣ азоб накашӣ. ман ҳам синфи 11 буд кардан, аз синфи 10 даже меҷунбидам, каму беш каму зиёд меҷунбидам, зиндагима меёфтам. дар дунёи реп навик, ралик, шонмс, райдер ва дигарон як ном, як шӯҳрате доштанд ки дар куҷое мерафтӣ мардум ба ангӯш меоянд ки ҳамин ҳамон одамҳо ҳастанд. як мавқеи устувор доштем. имрӯз ки шуморо дар ин ҷо дар машғули сваркаву дарвозасозкунӣ мебинанд, чӣ гуфта мегузаранд? касе чизе мега тоз якоз ягон кас ягон чи нагуфтад, касе чизе ки мега мафкураи пасти худаш дарак метавад. агар гапи паст бида, агар гапи хуб бига, значит хуб одам инсони мефаҳмидагӣ буда. мисоли оддӣ мегирем, ман вақте таксиронӣ мекардам, ҳамн трафарет қатъи одам бор мекардам. аввал дар ширкати чортасе кор кардам як 2 моҳ. рости гап даромаду хуб набуд. таксиронои мо беҳад як азоби калон доранд, аз ҳисоби гарм будани минтақа, аз ҳисобе ки дар роҳҳо як беҳурматӣ ҳастанд, шофёро ба шофёро. хулоса ҳаракат дар роҳ беҳад вазмин ки ҳастад, таксироно як ҳоли вазмин доранд. ширкати чортасе қати корро бас кардем, трафарет вақте ма одам бор мекардам, мегӯ ай навик такси задест, ай навик ача чокади такси шиди мегӯям гудакои мара ки мехӯрона, чӣ ҷои айба, чӣ ҷои западлугӣ дорад?
جوی ما در زپادوگی نداره. باره در باره چهارچرخ برای ریسک کودکان می‌بینید حالا آفتاب و باران و برف و سنگ و ما یا یخ‌های را دیدیم، یا گلالیادوی را دیدیم، یا صدمه‌ای را دیدیم در فدراسیون روسیه چشم نپرید. در یک راه برون اومدیم که 20 ساله شافیرو با استاژ 20 ساله بعضی دیلو نمی‌شیدم راه ببره نه که ما همین دیلو گودای تاجیکانمون عقلی ترس نداریم همه وقت با پیشیم سیاست‌های پیشگرفته جناب اولی و یک فرازه میگن یک اقتباسی که در همه جا به نهایت مشهور شدگی تا تمام خلقیت‌های دنیا میدونن تاجیکستان با پیش هر یک فرد تاجیک همه وقت با پیش یگان کاری دنیا نترسین. تشکر. نوروز از یار دوستانی که همیشه در بر شما بودن و منمنی میکردن و در پستی و بلندی و در برد میگفتیم هستن روز امروز؟ هستن. از کروگی خودتون؟ کروگی ما در کی بود اوخی؟ ما ایگوجوی رفتم مجبور رفتم خفه رفتم ایگوجوی مجبور رفتم. ایگون جو ما را سر نکردم. ایگوجوی رفتم ما رفتم یا کسی را سر کردم ما کردم سر. با چی خاطر؟ با خاطری که ما در همه جای دنیا در همه منطقه دنیا در همه جا ما با خدمت دارم که موقع معین خدمت یافتم میتونم نولای خدمت صاحب میشم و کار خدمت گردان کردم میتونم. ایران هزار بار شکر الله مهربان اما چی میگن عقل ذکاوتی که رحمتی پدر بود و با ما چیزی گذاشت خط سواد خوب که داریم در همه کار بهترین چیز صبر اول پیشان میکنیم در همه کار خودمون مطابق میکنیم. امروز فوجایی که یک یگورا بسری همکسب شما در زمانی که نام داشت موقع داشت رالیک اومد شما غمگین شدید؟ البته اگر سرسخت‌ترین دشمنی جونی ما اگر به این روز بزنه من زیر میشم سخت زیر میشم ولی که رالیک دو داره نو بسته که به حد یک دو داره ارکه بود هرچی که میگفت نمیگفت مادرم اجام بعضی ها میگفتن رالیک ترایی خیگو و خیگو میگفتم دو داره و دا مجنه او ارکه او را من کودکی شکمان همین سری عقل بدم رالیک باید رسیم که یک دو بدم من رالیک هم میدونستم و میشنفتم تا حاضر و این مصیبتی که با سری اومد به طرف بدن نمیشه چون که سعدی بزرگوار میگه چوز و بدر دوباره روزگار دیگر عضوها را نماند قرار شعر سعدی بود خطا نکنم یا جلالدین بلخی اسدی سعدی کمو کک برای ما همو کودک میدونم یک رپک خوب هم نرستیم براش اگر خبر داشته باشین ما خبر نداریم ولی میخوام که در یک جایگی همراه مخلصان شنویم. خب یک پلیچ یک گرگه موسیقی که موندن نمیتونیم شرایط موسیقی موندن شاید نداشته باشیم وزیما خدا خواهد همگی گوش میکنید. سال گذشت خیلی سال پسی سر شد خیلی شد نبودم کابینکه در پیش میکروفون خیلی بد نمیخوردم دیگه از سومی رپ نام پرید کیفیتی رپ تو چنده کشیدیم کلام نه که این روز میفورم با صدا بلند کنم روی راست نمیفورم یگان کس فند کنم پروستا چیزی ای درونم رفت زیاد که یا تخون با یادی روزای خوب گذشت قطعی رمضان یا رالی کمو کک برای ما همو کودک همو دو داره که یا جو کلان شیدیم در شستیک همو رالی که تنتک ارکه و سخت به پروا حاجی رمضانی گرفتار با دردی بدوا اوچه با موی سفید روزی سیاه دارد دادر کو پتسانی کرساف چی گجاشید و موی سر گجاشید رمضانی با کار و بار خود شو رپسیتوره مشهور بین مخلصی به شمار پتسانه که سیاست دور پتسانه پای حیات بود شکر آبادی و آزادی میکرد پاتریوت بود شکر آبادی و آزادی را میکرد پاتریوت بود سخت دوست میداشت وطنش از تاجیکستان جان میگفت ایجا خونه یا چمای میتن براش جان میگفت رمضان سلامتیش خوب نبود وقتای آخیر یک پسر نمیخواست و چبندش با زنجیر تبابت همان نمود به نتیجه نمیشید ساز دوتاز هر طرف دعا بالای جای نماز بعد یک بلوگر ندانسته گه پای پست میگه چی میگه این مست میگه میخنده بر قصد میگه ای خیلی چشی کست میگن نمیگن یک گپی خوب همین هنر دارنی بالا بالای یوتیوب. تشکر نوروز جان و اینجا میگذاریم با سری مسئله کار امروزه شما. امروز سودو چی خیلی است؟ سودو ما کار از نو سر کردیم و حسابی که مسئله اینترنت قطعی رکلام قطعی به هر یک فهمیشی کلان داریم و طرزی درست گردان کردن کار توسط اینترنت که میدونیم اصلا که ما اگه خدمت رکلامی باشد ما دربارش ما دیدم پرای که پروردگار
файзи бараката дар ҳар ҷое ки сабру тоқати ростӣ аст хоҳонохоҳ автоматически дохил мешавад дар файзи баракат. Масъалаи реклама мехоҳам барои ҳар як подписчи шумо аксияи нахустини худмонам беҳтарин пешниҳод кунам ва гӯшрас кунам ки нафаро ки аймо закас, дарвоза, решотка, перила, перегародка, кат, хулоса ҳар чизе ки ҳаст вобаста ба оҳана, навес, ҳар чизе аз казерок, чизе ки набошад. Мо заказ қабул мекунем, ба дили кор аймо заказ кунам 100 нафаре ки аввал нахустин шуда заказ фармоиш метиҳам ба мо 100 нафар барои чӣ? Барои ки ҳар як тайба 1% шанси бурд дошта бошад. ин розыгриш неста, ин ягон қиморда дохил намешавад. Аяму дилхо нафар мераванд, аму пула метан заказ ҳам мекунанд, мол маҳсулот чуна қабул мекунанд ба ҳамин адо, не ки мо ба ҳамин адо нашава мегем, бо кам агар ҳам пулои фоидамон як тараф кунем, як нафара дар байни 100 клиенти аввалмон рохат ба хонаи худо, ба зиёрати хонаи худо, ҳуҷҷатоша тахт кунем, аму маблағи сафара пардохт кунем, равон кунем, бираванд биёям. Ба хотири ай истифода бурданшон ай маҳсулотое ки мо истеҳсол мекунем дар ҳамин корхона. Аввал дилхо ай куҷое мере нарху наво кунем, баъдан биёен нарху навои моро бинем, сифати маҳсулот, ҳама тараф гарантияи 3 солаву 5 сола вобаста ба заказ. Ҷавобгариш ай мо чи ай куҷоеш ки мешиканаву куҷоеш ки дар ҳақиқат дар зиндагии имрӯзаи мо мардуми тоҷик ҳамин чизҳо зарур ҳастанд ва ман вақте ворид шудам аҳамият додам дарвозаҳои беҳтарин дар ҳамин корхона истеҳсол шуда истодааст ва ҳар як устоҳои моҳиру чирадаст кор карда истоданд ки бовар мекунед ба чашми худ бинед ҳайрон мешавед. Аз он ҷумла яке аз дӯстони беҳтарини мо Наврӯзҷон низ дар баробари устоҳо кор карда истодааст ва агар шумо ба хонаи худ дарвоза заказ мекунед барои масҷид ё ки дигар иморатҳое ки месозед чизҳое ки дар ин ҷо номбар кардан лозим аст бемалол биёд бо нархи арзон бо тахфифашро бинед ки бар замми ин қадар аз миёни харидорон як нафар ба зиёрати хонаи худо бепул рафта меояд. Ин хуб нест, биёед бетараф набошед. Ман фикр мекунам ки қувваи ҷисмонии шумо аз ҳамин хел корҳо нерӯ мегирад. Чем дар як ҷо шиштану машғули интернет буда. Ҳамин хел не? Бале, интернет ам як ҷо намешинед, чӣ хеле гами шумо ба шумо гирди Тоҷикистон мегардед, ҳам хеле аст. Кори осон дар ҷо як рӯстон. Дуруст аст. Аммо агар ки равонӣ машқ кунем, нони даҳонамон оем, шумо ба фикрам ки дар ин ҷо қувваи ҷисмонии худро сарф мекунед. Сахт мехоҳам ҷисмонӣ. Ман зиндагӣ дар ҳамин чанд соли ахир дар як ҷош кайф мекунам. Дар чӣ? Ҳамин 2 пакет пул дастат хона медорад ку дада гуфтам меён айпод кучоқ мекунанд ку кӯдако. Беҳтарин хушбахтӣ. Бовар ки 100 сола мондагӣ таме бурора. Миёни любой ғама мешкана. Дар фикри хона харидан будед? Хона харидед? Худо хоҳад. Ай чӣ мегӯянд новостройка чӣ мешавад ба тоҷикӣ? Котлован. Ай котлован айнол иншоалло давоми 1.5 сол муҳлати споридани ба истифода аз споридани ҳаму бино мешавад. Худо хоҳад бонам ки як ҷоя сарҷам хонадроёни мора худо хоҳад телефонҳои Наврӯз куштагӣ баъд мо кофта ҳатман ба суроғаш мерем баъд хонадроён мекунад. Ай шумо ҷои гирез нест, ай дӯстои хуб гирифта намешавад, кофта меованад. бовар мекунед хавотир шудем дар куҷо бошад ва чӣ кор машғул бошад. Яке мегуфт ки шояд ӯ ҳам зиндон рафта бошад. ҳамин чизҳо моро натавонист ки ором шинонад. Ман ай дур ки тамошо мекунам корои шуморо ки пайваста рафтаест новобаста ё ки 80% блогерҳо ай ютуб нест шидан баъд ё ки даромад монд. Ман корои шуморо мебинам рафтаест и аю далолат метиҳад ки подписчикои шумо бениҳоят хуб шуморо дастгирӣ мекунанд ва то ҳол кори шумо як хеле рафтаест ки мо сабркунандавем меовен ва барномаҳои ҷолибе пешкаш мекунед ки дар ҳақиқат дар ин баъди кор мебуред миёви як чизи хуб тамошо кунӣ. Ай бо зиндагиру кору фаъолияти тамоми намуди санъаткоро дар канали шумо ҳаст. Чӣ актёро, чӣ ҳофизо, чӣ реперо, ман ҳамаро мебинам дар канали шумо. Як кайфият ай дили як чӣ мегӯяндш, як хирсандӣ ки ҳамин бародарои мо ҳамин корро бас накарданд, напардохтанд, значит коршон дуруст пешрафтаст, худ пешрафтаст. Тамошобинони азиз, акнун шоҳид шудед ки ин ҳама заҳмату талошҳои мо баҳри шумост. Агар мо низ навем шумо киро тамошо мекунед, пас биёед ҳамо обуна шудану аз дастгириҳои шумо мақсад барои мо пешравӣ мекунем, ҳама каса пешравӣ мекунем. имрӯз мо бохабар шудем аз имрӯза ҳаёти Наврӯз ва Наврӯз то ҷое ба мо хабар дод, ӯ дар пайкор буд, вале илова бар ин ба мо гуфт ки чӣ кор бор машғул аст. Як хел дигар мегуфт, мегуфт ки камеротона кушен, ман наметавонам ки дар ин система корамро ба тамошобин нишон диҳам, вале шумо мардона
حسیتو در نزد اکران گفتید ما از این خرسندیم. گفتم کوچ خیلی گفتم همین یکم دیلپریم ایکورا سر کردن همین بود که ما یارو برادرای رو که توسط اینترنت خیلی که برنامه‌گو معلومه یک 5 سال اخیر اکثریتی سویکورو توسط اینترنت تجارت چون پیش میرن و این به حد خوبه که بیزنسمن‌ها و تاجرای ما علاقه 100% بدیل پر فهمیشی او را درک کردن که رکلام هم محرک تمام تجارت ها است. بله. و ما که کار سر کردیم یک دیلپوریمون همین بود که توسط اینترنت و ما هیچ چیز باید ایزون نکشیم. باید ببریم سیاه صفحه دیم چه خیلی که هستیم برو پیشنهاد کنیم محصولات خودمون توسط اینترنت با سر و سر کشور. یک چیزگر خودی رسون کنیم نه وابسته است که شما در ولایت مختلف کوهستانی بدخشان نه وابسته است که شما در ولایت سوغدین یا که در ناحیه توبه مرکز تمامی سرتاسر منطقه‌های جمهوری ولی سخی بچه هم که داشته از ازبکستان زکات کردن این روسی ما یک روسی فخره که ای حدود سرحد بریم زکات میشود هم چی بود توسط اینترنت بود. این یک پارچه بود که ما یک پهلوی زندگی و کار و فعالیت نوروز رو بهرش نشون دادیم و به شما وعده میدیم که باز در یک فرصتی معین وقتی قیمت نوروز رو به نظر گرفته باز یک صحبت آزاد اطراف کار و زندگی امروزش خواهیم گفت. تنصیحات و خاطرجمع باشید و برای تماشابین چی گفتم میخواهید؟ برای تماشابین دستگیری ایدامتی دستگیری کنید همه وقت دستگیری کنید نفری را که در همه شرایط با شما نفری را که در همه حالت کوشش میکنند که برای شما ما حالتش بود ندونستیم ایرو بیاگون رکلام نداره یکی ویدیوش میرفت بله به ریسک نموند به نوا نموند خدا با برکت چون بتن خیلی دوستایی که کفته میستن سراغ کرده میستن تماشابین رو همه وقت دستگیری کنید نه تنها اکای رستم مهرو همه را هر کسی که برای شما یک محصولات خوب پیشنهاد میکنه همه وقت دستگیری کنید